салом арз мекунам ба бинандаи азизе ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Ҳамаи шуморо бо фарорати ҷумъаи муборак табрик мегӯям ва умедворам ки як ҳафтаи дарсиву кориро хуб пушти сар карда бошед ва ба рӯзҳои истироҳатӣ омодагӣ мегиред. Ва ҳоло соат ба вақти Прага расо 7 аст ва ман чун ҳамеша хабарҳои муҳимро ба саҳми шумо мерасонам. Тарихнигори маъруфи тоҷик Раҳим Мастов чанд лаҳза пеш дар оромгоҳи Лучоби шаҳри Душанбе ба хок супурда шуд. Ин тарихнигори маъруф баъд аз зуҳри 21 июн дар синни 79 солагӣ бар асари сактаи мағзӣ дар яке аз бемористонҳои шаҳри Душанбе аз дунё даргузашт. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Малии Раҳмон дар гузашти академик Раҳим Мастовро ба наздикон ва аҳли илм тасаллият гуфт. Наздикони Раҳим Мастов мегӯянд ки ӯ парвардаи хонаи ятимони Иттиҳоди Шӯравист ва бо талошҳои худ дар роҳи илм ба муваффақият ноил шудааст. Ӯ аз камтарин олимонест ки дар баҳсҳои пурсарусадои марзӣ бо ҳамсоякишварҳо хомӯш набуд ва аз нодиртарин муаррихони давр буд ки ноадолатиҳои сиёсӣ тақсимоти ҳудуди даврони Сталинро маҳкум кард. онҳое ки Раҳим Мастовро аз наздик мешиносанд мегӯянд барои ӯ илму ҳақиқати таърихӣ аз манфиатҳои шахсияш болотар будааст. дӯстонаш мегӯянд дар пажӯҳишҳои илмӣ ба шогирдон ҳам ҳеҷ гоҳ гузашт намекард ва дар ин маврид бераҳм будааст. Мастов то охирин нафас осорхонаи бостоншиносии Тоҷикистонро раҳбарӣ мекард ва ба гуфтаи ҳамтоёнаш чанд таҳқиқоти муҳими таърихии ин олими шинохта нотамом мондааст. ва рӯ меорем ба хабари дигар. дар пайи боришоти зиёд дар деҳаи Вешканди ноҳияи Айни сел омада ба хонаи сокинон зарар расондааст. ин офати табиӣ рӯзи 21 июн роҳи Айни Панҷакентро низ қисман маҳдуд кард. Мирзошоҳ Мирзошоев сардори идораи ҳолатҳои фавқулоддаи ноҳияи Айнӣ гуфт сел ба манзили шаҳрвандон даромада ба онҳо зарар расондааст. Як сокини деҳаи Вешкан дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт сел ҳамроҳи худ аз кӯҳ санг фаровард ва роҳи асосиро баст. ин ҳамсуҳбати мо афзуд ки феълан нақлиёт роҳи Душанбе чаноқро бо мушкил убур мекунад. масъулони идораи ҳолатҳои фавқулоддаи ноҳияи Айнӣ мегӯянд талафоти ҷонӣ сабт нашудааст ва зарари сел дар деҳаи Вешканро рӯзи дигар эълон мекунанд. лозим ба ёдоварист ки баҳору тобистони имсол дар Тоҷикистон офатҳои табиӣ зиёд рух дод. борони зиёд ва сел дар вилояти Хатлон бахусус ноҳияҳои Панҷу Фархор, Хуросону Бухтар хонаҳои даҳо нафарро вайрон кард ва даҳо гектар зироат ва киштзори мардумро аз байн бурд. дар натиҷаи фалокатҳо 3 нафар ҷон доданд. ва ҳоло нигоҳе меандозем дар Русия ки дар он ҷо наздикони Саидшоҳ Убайдов тоҷиктаборе ки 7 сол боз бо аҳли оилааш дар шаҳри Адигеяи Русия зиндагӣ мекунад мегӯянд муфаттишони ФСБ 3 моҳ боз ӯро ҳабс карда талаб доранд ки ӯ гуноҳи ҷалби одамон ба Доишро эътироф кунад. мақомоти хадамоти федералии бехатарии Русия Саидшоҳ Убайдовро тибқи нишондоди Ҷамшед Усмонализода ки айни замон ба Тоҷикистон истирдод шудааст боздошт карданд. ба қавли наздикони Убайдов ин ҷавон иддао кардааст ки Саидшоҳ ӯро барои пайвастан ба Доиш тарғиб мекард. ҳамсари Саидшоҳ Убайдов рӯзи 21 июн дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт шавҳари ӯро маъмурони ФСБ санаи 13 марти имсол боздошт карданд. Раҳмон ва мегӯяд аз он замон то ба ҳол мақомот намегузоранд ки ӯ ва пайвандони дигар бо Саидшоҳ дидору мулоқот кунанд. ба гуфтаи ҳамсари Саидшоҳ Убайдов ӯ аз ҳисоби иҷрои корҳои сохтмонӣ нахуст ризқи худу 4 фарзанди хурдсолашро таъмин мекардааст ва баъдан як дуконеро низ ба иҷора гирифта аз рӯи фурӯши меваҳо даромад мегирифтааст. худи ҳамсари ин боздоштшуда мегӯяд шавҳараш ҳеҷ робитае бо гурӯҳҳои тундра ва террорист надошт ва то соли қабл ҳатто телефони ҳушманд низ надоштааст. дар ҳамин ҳол мақомоти ФСБ дар Адигея аз шаҳри қазияи Саидшоҳ Убайдов ва иттиҳомот алайҳи ӯ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ худдорӣ варзиданд. чизе ки то ба ҳол ба наздикони Убайдов аз тариқи вакили дифоъ маълум аст ин аст ки мақомот мехоҳанд ӯро бо гуноҳи ҷалби шаҳрвандон ба гурӯҳи террористӣ айбдор кунанд. маълум нест ки то куҷо ӯ дар ин ҷурм даст дорад ва ё не ва чун мақомот ба наздикон дар бораи ҷузъиёти тафтишот маълумот намедиҳанд. хуб аз Русия меравем ба вилояти Суғд ки дар он ҷо кормандони агентии мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аз мавзеи собиқ Қайроқум беш аз 87 килограмм бангдона дарёфт карданд. аммо ҷолиб ин аст ки нозирони агентӣ ин миқдор маводи мухаддирро аз болои хар кашф карданд ки соҳибаш то ҳанӯз маълум нест. аммо масъулони худи агентӣ бо тасдиқи кашф шудани ин миқдор
مواد مخدر میگن که اصل واقعا این طور نیست و از گفتن جزئیات اون خودداری می‌ورزه. در همین حال در ریاست اگنتی دولتی سو گفتند تا به حال شخصیت قاچاقبر برای آنها معلوم نیست و پرونده از روی این حادثه باز شده است و تفتیشات ادامه دارد. ضمناً نادرترین حالت‌های طرز انتقال مواد مخدر و کارمندان اگنتی مبارزه با گردش غیرقانونی مواد مخدر در یک استخوان جمع آوردند. این استخوان عین زمان از 15 اکسپونات گرد آورده شده است. شروع از کوشش انتقال مواد مخدر در داخل توپ تنیس تا داخل پوشنه پای افضل و توبک خمیر دندانشویی. تاکنون مقامات از انتقال مواد مخدر از داخل چرم، کرم و یا با استفاده از درون ها خبر داده بودند. در این استخوان همچنان یک بسته مهره های شاهمات نیز نگهداری میشوند که قاچاقبران با سوراخ کردن آن در داخلش مخدرات انتقال میخواستند بدهند. رمضان رحیمزاده وزیر امور داخله در مجله اگنتی مبارزه با گردش غیرقانونی مواد مخدر گفته است که وقت‌های آخر قاچاقبران از امکانات‌های اینترنت و شبکه‌های اجتماعی وسیع استفاده می‌برند. بنابر آمار انتشار کرده این اگنتی هر سال در تاجیکستان از 800 تا 1000 جنایت‌های بسته به مواد نشه‌دار آشکار کرده شده. از معاملات غیرقانونی تا 7 تن مواد مخدر مصادره کرده می‌شود. و خبر آخری ما مربوط به بازی‌های جام جهانی فوتبال در روسیه است. دیروز در نیژنی نووگوراد منتخب فوتبال خرواتیا با حساب 3-0 بر آرژانتین پیروز شده. قبل از مهلت به دور بعدی قوازمایی‌های جام جهانی را خواهد گرفت. منتخب آرژانتین که سرشار از ستاره مقیاسی جهانی شبیه لیونل مسی، سرخیو آگوئرو، گونزالو ایگونانین و دیگران بود نتوانستند به خروات‌ها چیز مقابل گذارند. و اکنون سرنوشت آرژانتین و قدری کافی نمایان میماند. ببخشید دوستان عزیز، شمال است که تلفن ما را افتاد و امیدوارم که شما بعد از 3 ساعتی دیگر ما را در برنامه خبری و سرخط خبرهای مهم همراهی خواهید کرد.